Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, имрӯз субҳона аз саҳар сар шудагӣ анам хел помидоре ки ман томат карда будам, хел ҷӯшондагӣ кам тарак ҳама живо истодагие, барое ки помидор беҳад бисёр доштум, безеб нашава гуфтам хел кардам. ҳам хӯрокода андохта метавонам, ҳам анами хел субҳона тайёр мекунам, беҳад бамазза мешава ба мисли субҳонаи туркӣ менимен меган, ба ҳамин номаш ҳамихалӣ мешава. духтаро беҳад кӯдакҳои мада маҳқулай субҳона тайёр кардам, иҷа творог, сметана кӯдакода анам хел баъд булучкоҳои ширин нестан ё барои гамбургеран тостер кардамшон ба ҳами сковородка бе тостер кунак бе аппаратам хел дар сковородка кардам, беҳад бамазза мешава. баъд иҷада духтаро кулча иқа хамир шурида будам, фақат равғанӣ мешӯрам, хеле равғанша бисёр меандозам. баъд гуфтам биё иқаша кулча кунам хубтараш, ҳам хел равғанаш бисёр айда ба мисли ҳами кулчара чӣ хел мешӯрӣ як ба як ба мисли об равған яхела ҳам хел буд. баъд хали ҳам хушхӯрай ҳам чанқам беста равғандор дер безеб мешава, болоша тухм шакидагим духтаро вақти бихӯратон ки суб сирхак биёяд тухм мешакинша, об қатӣ иқа сирх намешава, баъд ҷироғот ҳам мешава шак болошда камтар ҷироғот кунӣ хали сирхак мебиёяд. занҳои азиз, ҳами аз Фаберлик тамоми занҳои мо хона хариданд. И дар ҳақиқатан ҳастай хона, мошин, зиндагиҳо дигаргун шуданд. Шуморо ҳам метавонед, ҳамаи мо метавонем ки кӯшиш кунем, кор кунем, соҳиби ҳамаи чӣ шавем. Обучения барои чие духтаро? Барое ки шумо аввал бихонен, ҳами кора биомӯзем, бифаҳмед тарзи коркуниша бо чӣ роҳҳо осонтара. Шумо дар наставникотон мефаҳмонанд, шумо кор мекунед. ҳозир розыгриш рафтиста 1 миллиона тақсим мекунанд. 100 та конверти 1000 рубла ҳастай духтаро, 100 та приз дора, баъд 10,000 рубла бо конверто ҳастай. Аз шумо худтон вобастагӣ дора. Регистратсия кунед, номерои ҳами хоҳара ки мада нависте, ҳамаи кора барои шумо меомӯзонанд, ҳамроҳшон кор мекунем. беҳтарин наставника, номероишон дар рӯи экран, нозукиҳои кора барои шумо мефаҳмонанд, ҳамроҳшон кор мекунед. ҳозир чӣ хел скидкаҳо рафтеста, падарочни скидка, баъд чӣ хел ҳами тарзи коркунира барои шумо ҳами хоҳарак осон карда мефаҳмонад. беҳтарин корай духтаро, ҳар моҳа ҳар 21 рӯз пас даже моҳ нестай маош мегиред. мара ҳами чанд шиносом дар анами маошҳои баланданд духтаро. агар ки кор кунӣ, меҳнат кунӣ, сабр кунӣ, шуморам ҳам хел мебуроед ба ҳами қуллаҳои баланд. ҳамаш аз худтон вобастагӣ дорад. ина духтаро тарзи тайёр намудани ванилни капкейк. баъзеҳо кекс мегӯянд, барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима 110 грамм маргарин. маргаринои 72% бошад духтаро, бинен фоизша паст боша 60 халиша не, фақат ами 72 ё 82. ҳозир ман ба сливични масла тайёр кардастам, барое ки равғаннокиш хушрӯай сливични маслара маргарин нестай. иҷода гирифтам 110 грамм, шумо пачкада ҳаст 200 грамм, ҳаму айним камтарак зиёдтар гирен 110 грамм мешава. неки духтаро бо мегум кӯшиш кунед як тарозу гирен, кортон осон мешава. ба шакар 1 пиёла камтар шакар, анами 110 грамм маргарини мулоим шуда дар ҳарорати хона будагӣ ба миксер лад мезанем. шакарш хушрӯ об намешава, натарсен. баъд 2 тухма якдонагӣ ҳамроҳ кунед. якташа камтар мезанед 2-3 дақиқа, бо яктаи дигаша вай шакар ҳал намеша дар ҳами ҷарам. парво накунед, хали фикр накунед ки ё об нашуд, ман натонистам. не духтаро, барое ки хел саволо мада мебиёяд. орда ма иҷада гирифтагиам 8 қошиқи пур. 200 грамм ордай ма қошиқ кардам барои шумо. не ки шакарша қошиқ накардам, барое ки дар пиёла чен кардам, а 1 пиёла камтарай. ҳамхел 2 ангушт камтар шакарай дар 1 пиёлаи ҳами калон. баъд иҷада ширай духтаро. шир ҳами а 1 пиёла 2 ангуштарин камтарай ирам ба мисли шакар. шир кардагиай, шири хе хунук намеандозем. И рецепт худаш ҳар як қонуну қоидаи хича дорад духтаро. баъд иҷада равғани алейна намедозем, барои пеша ки мегум ки рецепта фақат маргарини 72% омадагия. шумо метавонед ки сливични масла хай танаи маргарина бубинед ки хато накунед. 60% ҳам ҳастай, шумо фоизи паст нагиред. баъд духтаро 8 қошиқи орда пур андозен. охирон ширай 1 пачка ванилин меандозен, қатъи орд якҷоя 1 қошиқча разрыхлитель.
ҳамроҳи анами хамир якҷоя ордқатӣ ҳамроҳ карда меандозем, миксер мекунем. охирон шири ширгарма ҳамроҳ мекунем, миксер қатӣ лат мезанем. баъд қолабакҳои ҳамин чира мегирем, капкейка дар ҳамин магазинои кондитерский мефурӯшанд духтаро. баъд дар ҳамин сайтҳои озон, сайтҳои вайлбреста заказ кунен, ҳастай анами қолабакҳоро мезанен, ҳамун чида поискда мезанен, менависен ки чиз капсула для капкейков дар ҳамин Google бизанен, сразу ҳамун сайтҳои Россияда бошед, меброя арзонай 100 донаш 200 чанд рубл буд. Ман дидам, барое ки барои подписчиком бугум ки ҳамин хеле қимат нест, зато вай як чизе ки ҳамин яч бупазен фасон мебоя, хушрӯ мебоя, заводской ранги магазинӣ мебоя, чизои мепухтагитон. баъд метонен ки я ида я туи маъракада пешина ид мебиёя, я ҳамин кӯдакода беҳад хушрӯ, ҳамин кремш агар разноцветни кунен аҷоибот бо хушрӯ мешава. канали мада чандта разноцветни кремо қатъи ҳастай. И дафъ ман хостум ки сафед кунам духтаро. баъд ҳамин хел дар духовка дар ҳарорати 180 градус 25 дақиқада мепаза. дар байни духовка мемонен. духовкаро умуман намекушоен, то пухта шуданаш нигоҳ мекунен, 25 дақиқада мепаза. баъд духовкае ки лампочка дошта боша, хутон маълумай, вақти пухт мебинеша, духтаро мегиренша. инам хел ба қошуқ ма тақсим кардистам, дарунашда хали капсулаҳои коғазӣ одноразви мондистам. инаи капсулаҳое ки ҳозир ма дорум ё многоразовия, ёра меша чанд бор истифода бари бушӯӣ ҳичи намешаванд. бо ҳастае ки коғазиша ҳамёра як бор истифода мебарӣ мепартоӣ. ёра ма пеш доштум духтаро, нав нагирифтам. ҳоли магазини ҷило равам, оли бояд новинкаҳоша бигирам, нишонто метам духтаро. ҳоли нарафтам кондитерский, ҳозир ҳамаи чӣ дорум, кайки чизом тамом шуд, мерам ҳамон хел барои шумо навор мекунам духтарои хушрӯ. чанд кас хоҳиш кардаги магазини ҷило кондитерский аст, садбар барои ҷош танга, неудобния съёмка кунӣ, одам бисёрай. иҷара мерам магазини калонай. баъд духтаро ма ба креми шеф дукат ҳамроҳи сгушёни молоко крем тайёр кардистам. варианти кремо бисёрай духтаро, шумо метонед бо ҳамин тайёр кунен, осонтара ҳам сахт меша кремтон. ин варианти осоне ки ҳама метона ёфта, крема ҳамаи магазинода мефурӯшанд. раҳмати калон ба ҳама подписчикон барои дастгириҳотон, барои суханҳои нектон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша, дар куҷое набошед, худованд нигаҳбонтон боша. крем ҳамин хел тайёр меша, осона крем дар 5 дақиқа тайёр мешава. байни ҳамин чизора капкейкора ман хел камтараки бисквитоша мегирам духтаро, барое ки дже метонен будозен, мобайнишда бо мешава ки аз ҳамун карамелни ҳастай, карамелни варёнкаҳо ҳастай, варёнка худаш. ма иҷада малинаро бо ҳамроҳи шакар контейнерда майда карда дар морозилник монда будам. вақти мебурориша ранг дже меша. ман ҳамин истифода бурдам. шумо ҳам метонен ки ҳамин истифода баред. боло шуда духтаро, ай ҳамин глазурое ки харида будам, ай ҳамон истифода бурдистам. глазури ҳамин малиновӣ ва шоколадни. як кора осон мекуна, ҳама вақт ман мегӯм. метонед ягон хел хали посипкаҳо кунен, барои кӯдакҳо хурсанд мешаванд. разноцветни посипка дар ҳамаи магазини хӯрока мефурӯшанд. ина беҳад капкейкҳои мулоими хушрӯомадаги оли бурдагишам нишон метиҳам. якташа аллакай Зайнабҷон дегустатор айда чизи пазим якмам мечаша. маъқулу шудак хай тесташами беҳад мягкӣ мебиёяд духтаро. и ванилни кексай, ванилни капкейк меганша. ҳамин хел дарунаш бисквити шир ки дора, рӯи ҳамун ванилни мешава. беҳад нозуки мулоими хушрӯомадаге. раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгириҳотон. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. лайка фаромӯш накунед духтарои хушрӯи ма. лайк ҳама вақт
пешравӣ канали мо ҳастед.